идома. қисми 21. ҳамин вақт рӯбоҳ пайдо шуд. салом, гуфт вай. салом, ҳалимона ҷавоб дод шаҳзодаи хурдакак ва сарашро бардошт, вале касе наменамуд. ман ин ҷо, шунида шуд овоз дар таги дарахти себ. ту кистӣ? пурсид шаҳзодаи хурдакак. ту чӣ хел зебоӣ? ман рӯбоҳ, гуфт рӯбоҳ. бо ман бозӣ кун, хоҳиш кард шаҳзодаи хурдакак. ман чунон ғамгинам. ман бо ту бозӣ карда наметавонам, гуфт рӯбоҳ. ман дастомӯз нестам. оҳ, мебахшӣ, гуфт шаҳзодаи хурдакак, вале хаёл карда пурсид. дастомӯз чӣ маънӣ дорад? пай мебарам ки ту аз замин нестӣ, гуфт рӯбоҳ. ин ҷо чӣ меҷӯӣ? одамонро, гуфт шаҳзодаи хурдакак. дастомӯзӣ чӣ маънӣ дорад? одамон камон доранд ва ба шикор мераванд. ин шикор бисёр нофорам аст. боз онҳо мурғ мепарваранд, кори хубе мекунанд. ту мурғонро меҷӯӣ? не, гуфт шаҳзодаи хурдакак. ман дӯст мекобам. дастомӯз чӣ маънӣ дорад? ин мафҳумест ки кайҳо фаромӯш шудааст, фаҳмон рӯбоҳ. вай чунин маънӣ дорад: риштаҳоро мепайванданд, яъне робита барқарор мекунанд. риштаҳоро мепайванданд? бале, гуфт рӯбоҳ. ту барои ман алҳол фақат як писараки хурдӣ, мисли садҳо ҳазор писаракҳои дигар. ту ба ман лозим нестӣ. ман ҳам ба ту нодаркорам. ман барои ту ҳамагӣ як рӯбоҳам, мисли 100 000 рӯбоҳи дигар. вале агар ту маро дастомӯз кунӣ, мо барои ҳамдигар дар кор мешавем. ту барои ман ягона шахсе дар ҷаҳон хоҳӣ буд. ман ҳам барои ту ягона шахсе дар ҷаҳон хоҳам шуд. акнун фаҳмидам, гуфт шаҳзодаи хурдакак. як садбарге ҳаст. шояд вай маро дастомӯз кардааст. эҳтимол, розӣ шуд рӯбоҳ. дар замин чӣ корҳое намешавад? ин дар замин нашудааст, гуфт шаҳзодаи хурдакак. рӯбоҳ хеле ҳайрон шуд. дар дигар сайёра? ҳа. дар он сайёра саёд ҳаст? не. аҷиб. мурғ чӣ? не. дунё номукаммал будааст, оҳ кашид рӯбоҳ. вай боз дар ин бора ба гап сар кард. зиндагии дигаре дорам. ман мурғонро шикор мекунам. одамон маро. ҳамаи мурғон як хеланд. одамон ҳам ҳама як хел. барои ҳамин ранҷурам. вале агар ту маро дастомӯз кунӣ, зиндагии ман гӯё аз нури офтоб мунаввар мегардад. қадамгузории туро ман аз байни ҳазорҳо қадамонии дигар хоҳам шинохт. ман шарфаи пои одамонро шунида ҳамеша пинҳон мешавам, вале садои қадамҳои ту маро чун мусиқӣ ба сӯяш хоҳад кашид ва ман аз ин паноҳгоҳи худ хоҳам баромад. ба он су нигар, мебинӣ ҳо он ҷо дар саҳро гандум мепазад. ман нон намехӯрам. хӯшаҳо ба ман лозим нестанд. будану набудани гандумзор бароям аҳамияте надорад. аз ростӣ ин бисёр ғамангез аст. валекин мӯи ту тиллоранг аст. агар ту маро дастомӯз кунӣ, хеле аҷиб мешавад. гандуми тиллоӣ туро ба ёдам меораду ман мавҷи гандумзорро дӯст хоҳам дошт. рӯбоҳ хомӯш шуд ва дергоҳ барои шаҳзодаи хурдакак нигарист. баъд гуфт: илтимос, дастомӯзам кун. бо ҷону дил дастомӯз мекардам, гуфт шаҳзодаи хурдакак. вале вақт надорам. ман ҳоло бояд ки дӯсте ёбам ва чизҳои гуногунро фаҳмида гирам. фақат чизҳои дастомӯзро фаҳмидан мумкин аст, гуфт рӯбоҳ. мардум аллакай барои фаҳмидани ҳар чиз вақт надоранд. онҳо аз дукон моли тайёр мегиранд, вале дуконе ки дӯст фурӯшад вуҷуд надорад. бинобар ин одамон дигар дӯст надоранд. агар хоҳӣ ки дӯст дошта бошӣ, маро дастомӯз кун. барои ин чӣ бояд кард? пурсид шаҳзодаи хурдакак. сабру тоқат, ҷавоб дод рӯбоҳ. аввал он ҷӯшин, дуртар, барои ҳо он алаф. ана ҳамин хел. ман ба ту бо гӯшаи чашм менигарам, ту бошӣ хомӯшин. сухан барои фаҳмидани ҳамдигар фақат халал мерасонад, вале рӯз аз рӯз каме наздиктар шин. пагоҳи дигар шаҳзодаи хурдакак боз ба ҳамон ҷо омад. беҳтараш ҳар рӯз дар як вақт биё, хоҳиш кард рӯбоҳ. масалан, агар ту соати 4 омаданӣ бошӣ, ман аз соати 3 худро хушбахт ҳис мекунам. чӣ қадар соати муайян наздик шавад, ҳамон қадар хушбахттар хоҳам буд. соати 4 аллакай ба ҳаяҷон меоям, хавотир ошуфта мегардам. ман баҳои ҳақиқии бахтро мефаҳмам. агар ту ҳар дафъа дар вақти гуногун биёӣ, ман нахоҳам донист ки дили худро ба кадом соат омода созам.
расму оинро бояд риоя намуд. расму оин чӣ маъно дорад? пурсид шаҳзодаи хурдакак. ин ҳам як чизест ки кайҳо фаромӯш шудааст. фаҳмонд рӯбоҳ. чизест ки ба сабаби вай як рӯз аз рӯзҳои дигар фарқ мекунад. як соат ба соати дигар монанд нахоҳад буд. масалан, саёдони ман чунин расм доранд. ҳар ҳафта рӯзи панҷшанбе бо духтаракони деҳот мерақсанд. ва чӣ чизи хуш аст? панҷшанбе ман ба сайру гашт баромада қариб то худи токзор меравам. вале агар саёдон ҳар вақт ки рост ояд рақс мекарданд, ҳамаи рӯзҳо ба ҳамдигар монанд мешуданд ва ман намедонистам ки истироҳаташ чист. ҳамин тавр шаҳзодаи хурдакак рӯбоҳро дастомӯз кард ва инак соати видо расид. ман ба ёди ту хоҳам гирист. оҳ кашид рӯбоҳ. худат айб дорӣ, гуфт шаҳзодаи хурдакак. ман охир намехостам ки ту азият кашӣ. худат хоҳиш доштӣ ки дастомӯз кунам. ҳа, албатта, гуфт рӯбоҳ. вале ту гиря хоҳӣ кард? ҳа, албатта. яъне дастомӯзӣ аҳволатро бад мекунад? не, эътироз кард рӯбоҳ. аҳволам хуб аст. ба ёд ор ки дар бораи хушаҳои тиллои ранг чӣ гуфта будам. вай хомӯш шуд. баъд илова кард. бирав, бори дигар ба садбаргҳо нигар. мефаҳмӣ ки садбарги ту ягона дар ҷаҳон аст. вақте ки назди ман барои хайрбод меоӣ, бароят сирре мекушоям. ин тӯҳфаи ман ба ту хоҳад буд. шаҳзодаи хурдакак ба дидани садбаргҳо рафт. шумо ба садбарги ман зарраи монандӣ надоред, гуфт ӯ ба онҳо. шумо ҳоло чизе нестед. ҳеҷ кас шуморо дастомӯз накардааст ва шумо касеро дастомӯз накардаед. пештар рӯбоҳи ман чунин буд. вай аз садҳо ҳазор рӯбоҳҳои дигар фарқ надошт. вале ман бо ӯ дӯст шудам ва акнун вай ягона дар ҷаҳон аст. гулҳоро ҳаё пахш кард. шумо зебо вале луч ҳастед, давом дод шаҳзодаи хурдакак. барои шумо кас мурдан намехоҳад. албатта раҳгузаре тасодуфан гули маро дида мегӯяд ки вай мисли ду қатра об ба шумо монанд аст. вале як худи вай барои ман аз ҳамаи шумо қимат аст. охир шуморо не, вайро ман ҳар рӯз об медодам. шуморо не, ӯро кӯлоҳи шишагӣ мепӯшонидам. барои вай кирмакҳоро мекуштам ва фақат ду-се тоашро мемондам ки шаҳпарак бароранд. ман шикояту худситоии ӯро мешунидам, ҳатто вақте ки хомӯш мешуд. ӯро бо диққат гӯш мекардам. вай аз они ман. ва шаҳзодаи хурдакак назди рӯбоҳ баргашт. алвидо, гуфт рӯбоҳ. инак сирри ман бисёр оддист. танҳо дил доност. чашм чизи асосиро намебинад, танҳо дил мебинад. чашм чизи асосиро намебинад, такрор кард шаҳзодаи хурдакак то ки дар ёдаш хубтар монад. садбарги ту бароят азиз аст, зеро ту ҳама рӯзҳои худро ба ӯ бахшидӣ. зеро ҳама рӯзҳои худро ба ӯ бахшидам, такрор кард шаҳзодаи хурдакак то ки дар ёдаш хубтар монад. одамон ин ҳақиқатро фаромӯш кардаанд, гуфт рӯбоҳ. вале ту фаромӯш накун, масъулияти онҳое ки дастомӯзашон кардӣ ҳамеша бар дӯши туст. масъулияти садбарг бар дӯши туст. масъулияти садбаргам бар дӯши ман аст, такрор кард шаҳзодаи хурдакак то ки дар ёдаш хубтар монад. қисми 22. рӯз ба хайр, гуфт шаҳзодаи хурдакак. рӯз ба хайр, ҷавоб дод роҳбони роҳи оҳан. чӣ кор мекунӣ? пурсид шаҳзодаи хурдакак. мусофиронро ба навъҳо ҷудо мекунам, гуфт раҳбон. онҳоро дар як навбат 1000 нафаре ба қатора савор карда мефиристам. як қатора ба сӯи рост, дигарашро ба сӯи чап. он гоҳ қатори тезгард оинаҳои равшанашро ҷило додаву хоначаи роҳбонро ларзонда гулдироззанон гузашта рафт. онҳо ин қадар шитоб доранд? ҳайрон шуд шаҳзодаи хурдакак. чӣ меҷӯянд? ин ро ҳатто ронандаи қатор намедонад, гуфт раҳбон. боз як қатори тезгард чароғҳояшро милтироззанонда гулдироззанон ба тарафи дигар гузашта рафт. онҳо аллакай баргаштанд? пурсид шаҳзодаи хурдакак. не, инҳо дигаронанд, гуфт раҳбон. ин қатор аз дигар тараф омад. барои онҳо ҷои пешинаашон нағз набуд. ҷои хуб аст ки мо он ҷо нестем, гуфт раҳбон. қатори дигари тезгар гулдироззанон гузашт.
اینها میخواهند به اولین ها رسیده گیرند؟ پرسید شاهزاده خردکک. اینها هیچ چیز نمیخواهند، گفت رهبان. در واگن ها خوابند یا خمیازه کشیده نشستند. تنها بچه ها بینیشان را به شیشه تیریزه جفت کرده تماشا دارند. تنها بچه ها میدونند که چی میجویند، گفت شاهزاده خردکک. بچه ها همه روزی خود را به زوچه لطگی میبخشند و این زوچه برایشان از همه عزیز است و اگر کسی زوچه را از دستشان کشیده گیرد میگیرند. آخر وای بخت آنهاست، گفت رهبان. قسم 23. روز بخیر، گفت شاهزاده خردکک. روز بخیر، جواب داد فروشنده. این شخص حبی نو برآمده میفروخت که تشنگی را میشکند. این خیل حب را فرو بری یک هفته تشنه نمیمانی. برای چی آن را میفروشی؟ پرسید شاهزاده خردکک. با این حب وقت صرفه می شود، جواب داد فروشنده. از روی حساب متخصصان در یک هفته 53 دقیقه را صرفه نمودن ممکن است. این 53 دقیقه را چخیل گذرانیدن در کار؟ چخیلی که خواهی. اگر من 53 دقیقه وقت خالی پیدا می کردم به هیچ دودیلگی نزد چشمه می رفتم، فکر کرد شاهزاده خردکک. قسم 24. از روزی که من به فلاکت دچار شدم یک هفته گذشته است و آنگاه که حکایت حب فروش را گوش می کردم آخرین قطره آب را نوشیدم. آره، گفتم به شاهزاده خردکک، حکایت تو بسیار عجیب است، ولی تا حال هواپیما را تعمیر نکردم، یگان قطره آبم نماند و من هم اگر به هیچ دودیلگی نزد چشمه رفته می توانستم خود را خوشبخت می حسابیدم. روباهی که با وی دوست شدم. عزیزم، حاضر وقت قصه روباه نیست. چرا؟ برای آنکه از تشنگی قریب که مرم. او نفهمید که اینجا چی علاقه هست. ناراضیانه گفت. دوست داشته باشی خوش است، حتی اگر مردن در پیش باشد. من بسیار شدم که با روباه دوست شدم. وی هیچ نمیدوند که تشنگی چی خوف و خطر بزرگ دارد. هیچگاه تشنه و گشنه نمانده است. برایش نور آفتاب بسنده است. من این را نگفتم، فقط از فکر گذرانیدم. ولی شاهزاده خردکک به من نگریسته گفت. من هم تشنه‌ام. بیا یگان چاه یابیم. من به حالانه دست افشاندم. آخر در این بیابان بیکنار توکلاً چاه جستن کار بیفایده است. ولی به هر حال ما به راه در آمدیم. ساعتهای دراز خاموش راه میگشتیم. آخر تاریک شد و در آسمان ستاره ها به چشمک زنی در آمدند. از تشنگی تب لرزه ام گرفت و چنین می نمود که ستاره ها را در خواب می بینم. گپ های شاهزاده خردکک هر لحظه به یادم می آمد. از او پرسیدم. یعنی تو هم چی بودن تشنگی را می دانی؟ وی جواب نداد. فقط گفت. آب برای دل هم در کار است. من از این گپش چیزی نفهمیدم ولی گپ نزدم. می دانستم که از وی هر چی را پرسکاو کردن لازم نیست. وی مانده شده روی ریگ نشست. من از پهلویش جای گرفتم. هر دو خاموش بودیم. بعد او گفت. ستاره ها خیلی زیباند، زیرا در کدام گوشه آنها گلی هست و از اینجا نمی نماید. ها، البته، جواب دادم من و به موج ریگی که رویش روشنی ماه افتاده بود نگریسته. بیابان هم زیباست، علاوه کرد شاهزاده خردکک. این گپ راست است. به من همیشه بیابان معقول بود. در تپه ریگ میشینی، چیزی نمی نماید، چیزی آواز نمی دهد، ولی از خاموشی هم گویا نور می براید. میدونی از چی بیابان زیباست؟ گفت وی. در کجای بیابان چشمه ها پنهان شدند. من از این گپ در حیرت افتادم. اکنون به ناخواست فهمیدم که چرا ریگ نوربار است. آنگاه که پسرک کوچکی بودم و در خانه قدیمه زندگی میکردم میگفتند که آنجا گنج پنهان است. درست است که آن را کسی نیافت و شاید کسی آن را هیچ وقت نجسته است. ولی به سبب این روایت آن خانه گویا سحرناک بود. در دل خود سیر نهان می داشت. آره، گفتم من. خواه خانه باشد، خواه ستاره یا بیابان، هر چی که باشد، زیباترین چیز در آن چیزی است که با چشم نمی توان دید. خیلی شدم که تو هم فکر دوستی من روباه هستی. خوشحالانه گفت شاهزاده خردکک.
баъд хобаш бурд. ӯро рӯи даст бардошта ба роҳ даромадам. ман дар ҳаяҷон будам, гӯё ганҷи нозуке мебурдам. ҳатто чунин менамуд ки дар рӯи замини моҳ аз ин нозуктар чизе нест. дар равшании моҳ ман ба пешонаи сафеди ӯ, ба межаҳои пӯшида, ба ҳалқаҳои мӯи тиллорангаш, ки шамол парешон мекард, менигаристаму ба худ мегуфтам: инҳо ҳама фақат пардаест. чизи асосӣ он аст ки бо чашм наметавон дид. лабони нимабози ӯ ба табассум моил шуданд ва ман боз ба худ гуфтам: муассиртарин чизе дар вуҷуди ин шаҳзодаи хурдакак ки ҳоло хуфта аст, он аст ки ба гул садоқат дорад. содиқ ба гулест ки мисли чароғ ҳангоми хобаш ҳам замирашро мунаввар мекунад. инак ҳис кардам ки ӯ вақти хоб рафтан ба назар боз нозуктар менамояд ва ин чароғро бояд эҳтиёт кард. шиддати шамол метавонад онро хомӯш созад. ҳамин тавр ман мерафтам ва субҳ ба лаби чоҳе расидам. шунавандаҳои азиз, идомаро дар нашри дигар хоҳед шунид.